салом алейкум, салом дӯстони азиз, худо ҳаматонро нигаҳбон бошад. Бародармон дар ҳаққи ҳаматон дуо мекунад. Мо дар ҳаққи бародар дуо мекунем ки барвақта сиҳат саломат шава. Худованд сиҳат саломатш кунад пеши фарзандош, кӯдакош, падару модараш, дӯсто, ёру бародар, рафиқош ва ба кор бироя меҳнат кунад. Бо чӣ хеле ки меҳнат мекард ва барои зану фарзандаш пулрӯӣ мекард. Мошаллоҳ ки худованд сиҳат саломатш кунад, пеши зану фарзандаш рӯӣ кунад. Баъдан ба ҳамаи шумо миннатдорӣ кардестай, раҳмат гуфтестай ки хеле мардум аз тамоми минтақа, аз тамоми гӯшаву канор пул гузарондан. 320 000 шидааст. Ҳамин рӯз худаш як кас $50 ай худи Италия буд, ба фикрам Италия гуфтанд ё ки Германия, $50 дар шоти ҳамин бародар пардохтанд. Ана ин бародаре ки шумо мебинед, ин блогер аст. Ин дар канал дар Екатеринбург канал дора, бародар аст. пеши ин бародар мо фиристондем, рафт хабар гирифт. Ин бародар қати хеле ҳамсӯҳбат шид, навор кард, дар каналаш монд. беҳад бародари хуб даст. ана хеле бачаи хуб аст. мо ҳам хеле хурсанд ҳастем ки ҳам хеле мардуми бунанг номус ҳастанд. беҳтарин мешавад бародаро ки дар ҳамхеле ҳолат мо якҷо бошем, якдигар фаҳмӣ кунем. худованд ҳамаи майбои мову шуморо нигаҳбон бошад. аз яздони пок шифои комил ато бигардонад. Амин. паноҳи ҳаматон ба худо. ина бародаро ҳар коре ки мо кардем, хай боз ба мо пешниҳод кардем ва гуфтем ки чӣ қадар пул ҷамъ шидааст ва чӣ кӯмак кардесанд. ҳозир дар дигар балинса бурда ҳамин бародарро личение кардесанд. аз шаҳри Екатеринбург аз саракаҳои балниса ҷавобиш додам. ҳозир рафта дар дигар ҷо кор кардесанд. дар мағозаи мо, дар салон связи мо Самбои ТВ Екатеринбург ҳозир кор рафтааст. ремонт телефон, компютер, планшет. ана ин бародармонам блогера дар шаҳри Екатеринбург. беҳад бародари хуб аст. иншоалло ки каналаша дар поён мемонем, силкаша дароен, обуна шавен. инам бародарам бисёр наворҳои хуб дорад ва ҳамин бародарро рафта хабар гирифтааст ва навор карда мондагӣ аст. худо ҳаматонро нигаҳбон бошад. панотон ба худо.